дар навраси зодрӯзро бо табассум ва сурур ҷашн мегирифтаму ифтихор мекардам ки бузургсол мешавам. аммо гузашти сол табассуму сурурро ба андеша иваз кард. андешаи он ки солҳо чӣ гуна ва ба чӣ кор сарф шуд. аз уҳдаи аҳдофи назди худ гузошта баромадам ё не? ва даҳҳо суоли беҷавоби дигар. аммо аниқ на ҳама орзуву мақсадро дар амал татбиқ намудан мумкин будааст. воқеъбинона иқрор шавам, дар баробари хондану роҳнамоии касе боз маблағу ба қавли шинос ҳам сахт лозим будааст. 33 сол зиндагиро ранҷ додам. шояд ӯ маро ранҷ дод ё ҳарду. аммо дар асл ин одамонанд ки бо рафтору гуфтор ва шакли зисташон зиндагиро назди шахси дигар ночиз мекунанд ва дар натиҷа зиндагӣ гунаҳгор, дар ҳоле ки мо одамон гунаҳгорем. дар ин муддат муваҷҷаҳи сипосу носипосӣ, дӯстиву ноҷавонмардӣ, ҳамнишини хубу нохуб, кинаву бухлу ҳасади зиёд шудам. шояд ман ҳам гунаҳгорам. инсон бенуқс намешавад, аммо мегӯянд қавӣ бимон, чун ҳама чиз беҳтар хоҳад шуд. шояд акнун ҳаво тӯфонӣ бошад, аммо то абад борон нахоҳад.